мардими шарифи Тоҷикистон, аёто набуроред, ки ҳаст як группаи дига кроми назарияҳои террористо запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ватани азизи мову шумо, мардими тоҷик. бандито, экстремисто, группаи бисёр дар территорияи Российской Федерация одам беҳад бисёри бад доранд. Таксиҳо дастгиришон мекунанд. ҳаст одамое, ки дар шаҳру ноё як нафар, ду нафар пул ҷамъ мекунанд ва роҳишон мекунанд. ман медонам, бисёриёт медонед, ки хаб ҳастӣ. имрӯз бояд мо хаб накунем. зидди террористо, экстремисто мо бояд якҷоя бояд мо барот сабарем. шумо имрӯз хаб ҳастед, ман ҳайрон мешавам. группаи бисёри экстремисто, бандито ва назаратиҳои террористо запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пешравии миллати шуморо намехоҳанд. оромии миллати шуморо намехоҳанд. намехоҳанд, ки мардими тоҷик пеш барад. намехоҳанд. дидесем. назаратиҳои террористоро запрет аст дар территорияи Российской Федерация, дига буромада мардума фаҳм кардесанд, ки ҳеҷ ка ҳечон намега, ман одам дорам, бода пул лоӣ кунем. Далбаёб бо Исоқу Фаюба механдад. рожаш бия ҳақорат накунем да. дӯстони азиз, бисёриҳо талаб доред. рӯз ба рӯз кӯшиш кардам, ки дига гапҳои бад назанам, лекин намешавад. масалан, группаи бисёр экстремисто фақат озодӣ мехоҳанд. озодӣ. соф калмирғи наркоман биромада озодӣ, бояд ҳар як шаҳрванд чизи фулаш гап занад. лекин мардум дар эфирҳошон мебироянд, зангшон мезананд, гапҳошон мегирезад, ба дар эфир ин группаи бисёри экстремисто номерои мардума ба дига одамо метавонанд, одамо угрожаятшон мекунанд. нами аст озодӣ и группаи экстремистои шумо. бас аст имрӯз хаб кардан. биё якҷоя кор кунем. якҷоя. мардими шарифи Тоҷикистон, мара шумо бовар кунед. мардими ғариби тоҷик, ман ба хубии шумо гуфтистам. назаратиҳо запрещено ҳастанд дар Российской Федерация. ёрдам кардан статья аст. ҳамватанони азиз, шуморо одам ҳисобтон намекунанд, ки шумо устодаш мегӯед, акаш мегӯед, ҳазратш мегӯед. ки модари шуморо, хоҳарои шуморо ҳар видеошда паст мезананд. хаб накунед. миллати мо оянда дорад. ба худо қасам. сабр кунед, ҳамаш мешавад. каме дига мо азобое, ки мо кашидесем, назаратиҳо запрещено дар Российской Федерации, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон виноват ҳастанд. бале. историятонро варақ бизанед. ҳамватанони азиз, мардими шарифи Тоҷикистон, историятонро варақ бизанед. бояд имрӯз мо дӯст ай душман бояд фарқ кунем. Абдуллои Нурӣ чӣ азобое ки кашидесем, виноват мусири Абдуллои Нурӣ буд. шумо мара бовар кунед. ман ҳақиқатро гап мезанам. дар охири гапам гуфтанӣ ҳастам, мардими ғариби тоҷик, илтимостон мекунам, отписаться кунед, ки назаратиҳои запрещено дар Российской Федерация дар проверка сахт аст. зангшон назанед. тамоми эфирҳошон, тамоми видеоҳошон уже перевод карда шуд. илтимостон мекунам, фикри падару модаратон накунед.
یک فکر کنین که پشت یک شکل میرین 8 تا 15 تا 20-25 سال پشت پنجره، کی نگاه میکنه پدر مادر شما را؟ کی؟ پشتی چوبانت چی با پشت پنجره میره؟ پشت پنجره جای مردی نیست. یک فکر کنین. ای دوستان عزیز، زنده باشین.